гишти Роберт дар шаҳри Левакан. Дар дигар заводҳо гишти пухта нархаш 48 дирам, 50 дирам. дар ин завод нархаш чанд сомон аст? видеоро та охири тамошо кунед, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. дӯстон азиз, ин гиштмон аз даруни сушилка баромада акнун даруни печка медурад. размери гиштмон дарозиш 24 мешавад, и бариш 12 мешавад, ғаосиш 6 см. бисёр кас мепурсад, як дона гишти пухта чанд кило мебурояд? тахминан 2 кило 700 грамм то 3 килора мебурояд. дӯстон азиз, дӯстон азиз, ина гиштмон таки буромад. дӯстон азиз, тақрибан 1000 градус гарми буромада истодаст. тамошо кинед. дӯстон азиз, ҳозир мебурора, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем ки чӣ хел буромад, сифаташ чӣ хел мешавад. манзилимон шаҳри Левакан мешавад, баъди шаҳри Бохтар. дӯстон азиз, 10 километр дуртар аст. яъне ки мо дар ин завод омадем. дӯстон азиз, хулас вилояти Хатон мешавад. дӯстон азиз, дар инҷо мо завод омадем, гиштоша барои шумо нархиш ва сифаташро гап мезанем. бисёр кас нархи 48 дирам, 50 дирам мегӯяд. мисол вай дига шаҳрҳода, мисол шаҳри Душанбе мешавад болотар, роҳгироша ҳисоб намекунед. дӯстон азиз, дар дигар заводҳо нархиш 48 дирам, 50 дирам бошад, то хонатонро мисол тарафи Калхозобод ёки бо шаҳртуз Қабадиё мебаред, роҳгироша бояд плюс минус кунед. дӯстон азиз, дар инҷо нархиш 60 дирам аст. мисол то Калхозобода бошад, мумкин 75, мумкин 76 дирам биғалтад дастафкаш қатид сунад. барои он ки роҳгиро қиматши дега 1 литр солярка 18 сомон, 19 сомон шудега. ба ҳисоби он ки дӯстон азиз, нархиш бо қиматтар мешавад. мисол аз дигар заводҳо мебиёрен, роҳгироша плюс минус намекунед. дӯстон азиз, арзон гуфта харидор мекунед. марҳамат, дар инҷо сифатҳои хуб гишти пухта аст. 100% гарантия барои шур назар дараш. дӯстон азиз, кадом завод бошад, рафта сифаташро бисанҷед, баъд дар инҷо омада сифаташро санҷида, баъд харидорӣ кунед мешавад. дӯстон азиз, сифаташро бинед. дӯстон азиз, чӣ қадар сифаташ мустаҳкам ва гиштро пухтагӣ, тақрибан 800 то 1000 градус гармида ин гишт пухтамон мепазад. дӯстон азиз, тамошо кунед. касоне ки аз шаҳри Левакан гишти пухта харидор карда бошад, чӣ хел буромадагӣ, сифаташ чӣ хел аст, фикротон дар комментар нависед. дӯстон азиз, ипара ина бачаҳо ба камаз бор карда истодааст. хулас буромадагиша дӯстон азиз, камаза бор карда рафтааст. ягон ҷода таҳ шида мондагӣ нест, успед накардааст. касоне ки ба дар кор бошад, марҳамат, бемоло занг зада муроҷиат мекунед. нархиш дар завод 60 дирам. дӯстон азиз, манзилимон шаҳри Левакан, баъди шаҳри Бохтар, баъди бозори Ҳоҷишариф 10 километр боро менед, тарафи шаҳри Левакан. дӯстон азиз, касоне ки ба гишти пухта лозим бошад ва нархоша фаҳмиданӣ бошад, ҳамин видеоро дӯстон азиз ба рафиқотон равон карда монед, ҳамин гишти пухтара нархиш ва сифаташро бинад, баъд омада ҳаминҷа бемалол харидорӣ кунад. тамошо кунед, бачаҳо инҷа партофта бор карда истодааст. сифаташ чӣ хел мустаҳкама намешканад. видеомон маъқул шуда боша, лайк монед, ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. манзилимон шаҳри Левакан, рақамҳо дар зер навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. ина ба камаз бор кардем. дӯстон азиз, худохоҳ дастафкамон тайёр аст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Body's on time, body's on time,